фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон аз 9 январи соли 2024 дар бораи тадбирҳои тақвият бахшидани сатҳи ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, зиёд намудани маоши амалкунандаи вазифавии хизматчиёни давлатӣ, кормандони ташкилотҳои бюджетӣ, андозаи нафақа ва стипендия, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар сиёсати иқтисодию иҷтимоии давлат масъалаи баландбардоштани сатҳу сифати зиндагии аҳолиро яке аз афзалиятҳои аввалиндараҷа муайян намуданд. дар ин робита моҳи декабри соли 2023 пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми навбатии худ ба Маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон супориш доданд ки аз 1 январи соли 2024 маоши вазифавии хизматчиёни ҳарбӣ, кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва дигар кормандони онҳо, инчунин аз 1 июли соли 2024 маоши вазифавии кормандони мақомоти ҳокимият ва идоракунии давлатӣ, муассисаҳои соҳаҳои маориф, илм, фарҳанг, варзиш, тандурустӣ, ҳифзи иҷтимоӣ ва ташкилотҳои дигари бюджетӣ, нафақа ва стипендия зиёд карда шавад. бо мақсади амалӣ намудани дастури мазкур санаи 9 январи соли 2024 фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи тадбирҳои тақвият бахшидани сатҳи ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, зиёд намудани маоши амалкунандаи вазифавии хизматчиёни давлатӣ, кормандони ташкилотҳои бюджетӣ, андозаи нафақа ва стипендия ба имзо расонида шуд. мутобиқи фармони мазкур аз 1 июли соли 2024 маоши вазифавии кормандони муассисаҳои томактабӣ ва таҳсилоти умумӣ, яъне мактабҳои миёна, аз ҷумла муаллимони мактабҳои таҳсилоти умумӣ аз синфи 1 то 11, литсейҳо, гимназияҳо, ҳамаи мактаб-интернатҳо, мураббиёни муассисаҳои томактабӣ аз ҷумла кӯдакистон ва боғчаҳои кӯдакона ба андозаи 40% зиёд карда мешавад. ҳамзамон бо ин маоши вазифавии кормандони дигар муассисаҳои соҳаи маориф, аз ҷумла муассисаҳои таҳсилоти миёна ва олии касбӣ, мактабҳои махсуси варзишӣ, коллеҷҳо, донишкадаю марказҳои такмили ихтисос ва дигар муассисаҳои соҳаи маориф, инчунин маоши вазифавии кормандони соҳаи илм ба андозаи 40% зиёд мегардад. музди меҳнати кормандони соҳаи тандурустӣ, аз ҷумла муассисаҳои кӯмаки аввалияи тиббию санитарӣ, беморхонаҳо, марказҳои саломатӣ ва дигар муассисаҳои соҳаи тандурустӣ 40% зиёд гардида, пардохти он аз рӯи дастурамал оид ба тартиби таъмин ва пардохти музди меҳнати кормандони ташкилоту муассисаҳои тандурустии ҷумҳурии тоҷикистон амалӣ мегардад. дар баробари ин музди маоши кормандони соҳаи таъминоти иҷтимоӣ, аз ҷумла хона-интернатҳо барои маъюбону пиронсолон, осоишгоҳҳо, литсей, интернати касбии махсуси маъюбон, шӯъбаҳои кӯмаки иҷтимоӣ дар хона ва дигар муассисаҳои соҳа ба андозаи 40% зиёд карда мешавад. дар асоси фармони мазкур инчунин маоши вазифавии кормандони соҳаи фарҳанг, аз ҷумла китобхонаҳо, осорхонаҳо, клубҳо, театрҳо, матбуоти даврӣ ва нашрияҳо низ 40% зиёд карда мешаванд. бо мақсади ҷалб намудани мутахассисони болаёқат ба хизмати давлатӣ, андозаи маоши заминавӣ барои мансабҳои маъмурии хизмати давлатӣ, мақомоти идораи давлатӣ, мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ, мақомоти худидоракунии шаҳраку деҳот 40% зиёд мегардад. мутобиқи фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон аз 9 январи соли 2024 таҳти рақами 671 дар бораи тадбирҳои тақвият бахшидани сатҳи ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, зиёд намудани маоши амалкунандаи вазифавии хизматчиёни давлатӣ, кормандони ташкилотҳои бюджетӣ, андозаи нафақа ва стипендия аз 1 июли соли 2024 ҳадди аққали музди меҳнат дар тамоми соҳаҳои иқтисодиёти мамлакат ба андозаи 800 сомонӣ дар як моҳ муқаррар карда шудааст. инчунин стипендияҳои амалкунанда, аз ҷумла стипендияҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон барои хонандагону донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти умумӣ, ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ, барои донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ, барои аспирантони муассисаҳои таҳсилоти олии касбию илмӣ, стипендияи давлатӣ барои донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ низ 40% боло бурда мешавад. мутобиқи фармони мазкур аз 1 июли соли 2024 нафақаҳои суғуртавӣ, меҳнатӣ ва иҷтимоӣ, инчунин иловапулӣ ба онҳо дар ҳаҷми 30%
аз андозаи муқаррар шудаашон индексатсия ва ё зиёд карда мешаванд. таъмини маблағгузории зиёдшавии музди меҳнати кормандони соҳаҳои буҷетӣ, нафақа ва стипендия пурра аз ҳисоби маблағҳои буҷети давлатӣ амалӣ гардида, барои ин мақсад беш аз 2 миллиард сомонӣ маблағҳои иловагӣ равона карда мешавад.